конфронси дуюми сатҳи баланд бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо созмони милали муттаҳид ва дигар шарикон баргузор шуда, ҳамчун пайванди марказӣ ба конфронси созмони милали муттаҳид оид ба баррасии миёнамуҳлати 10-солаи об, ки 22-24 марти соли 2023 дар Нью-Йорк таҳти раёсати Тоҷикистон ва Нидерланд баргузор мешавад, хидмат хоҳад кард. ба сарони давлату ҳукуматҳои хориҷӣ, роҳбарону намояндагони созмони милали муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ, коршиносони байналмилалӣ даъватномаҳо фиристода шуданд. торнамои расмии конфронс дар шабакаи интернет ва саҳифаҳои конфронс дар шабакаҳои иҷтимоӣ Twitter ва Facebook боз гардиданд. дар конфронси дуюми сатҳи баланд баргузории панелҳо тибқи се гурӯҳи алоҳида гурӯҳбандӣ шуда ба мавзӯъҳои гуногун тибқи се ченаки рушди устувор бо дар назардошти давраи пас аз буҳронии хамагири COVID-19 ва ҳамчунин як гурӯҳи алоҳидаи панелҳои интерактивӣ дар маҷмӯъ 12 панел дар назар аст. дар доираи конфронс 6 форум аз ҷумла форуми минтақавӣ бо таваҷҷӯҳ ба Осиёи марказӣ, форуми об барои занон, форуми об барои кӯдакону ҷавонон, форуми об барои ҷамоатҳои маҳаллӣ, мардуми таҳҷоӣ, форуми об ва кӯҳистон ба хотири рушди устувор ва форуми об бо иштироки бахши хусусӣ, инчунин фестивали об дар боғи фарҳангию фароғатӣ Наврӯзгоҳ гузаронида мешаванд. Тоҷикистон ҳамчун ташаббускори 10-солаи нави амал об барои рушди устувор раванди оби Душанберо оғоз бахшида, соли 2018 конфронси нахустини сатҳи баландро оид ба 10-сола доир намуд. конфронси дуюми Душанбе ҳамчун ҳалқаи асосӣ барои пайвастани занҷираи чорабиниҳои гуногуни ҷаҳонӣ аз ҷумла саммити чоруми оби кишварҳои минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором хизмат хоҳад кард ва дар раванди омодагӣ ба конфронс соли ояндаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба баррасии миёнамуҳлати 10-солаи об нақши калидӣ хоҳад дошт. имрӯзҳо як қатор пилакорони навоҳии вилояти Хатлон боздеҳи ранҷи як моҳаро мебардоранд. кирмакпарварони ноҳияи Қубодиён дар ин мавсим 1188 қутии кирмакро барои парвариш ба хоҷагиҳо тақсим карда, то имрӯз қариб 15 тоннаи нақшаро таъмин кардаанд. масъулин иброз доштанд, ки вобаста ба вазни тақсимшудаи кирмак ҳосилнокӣ 30 то 33 килограммиро ташкил менамояд. дар ноҳия заминаи хуби рушди соҳа мавҷуд буда, масоҳати тутбоғҳо аз 360 гектар зиёдтар аст. 13 марта овардем, 10 рӯзда зинда кардем, 6 инкубатсияда ноҳияда зинда кардем, 100% зинда карда ҷамоатода хоҷагиҳода тақсим кардем. мана ин 20 рӯз 25 рӯзда ҳосила гирифта, ҳосил имсол бисёр нағз, ягон грамм чизиш нестай. мана аллакай ман 10 тонна зиёдтар пилла ҷамъ кардам. дар ноҳияи Хуросон, ки иқлимаш назар ба ҷануб салқинтар аст, ҷамъоварӣ дар ҳоли вусъат буда, рӯзе ба андозаи 600 то 800 килограмм абрешими хом ба нуқтаи қабул ворид мегардад. дар ин ҷода муваффақияти пилакорони ҷамоатҳои деҳоти ҳилолӣ ва айнӣ боиси қайд буда, рӯз то рӯз ҳаҷми маҳсулоти тайёршуда зиёд мешавад. мувофиқи дурномаи ҳукумати ноҳия 96 қути тухми кирма гирифта будем. айни ҳол ҷамъоварӣ сар кардем. нашунамо дар хуб аст. мувофиқи дурнома 3400 тон пила бо ҷамъоварӣ карда дар пилаи тоҷик мо супориданӣ. як қатор аз маскуни деҳаи меҳнатобод аз ҳарсола дида бештар ба нигоҳубин ва парвариши кирмак мароғ зоҳир мекунанд. ба қавли онҳо дар хона захираи ҳезум боэътимод шуда, бо андаке қимат шудани ашё музди хуб ҳам мегиранд. аловимон метия мақсад ҳезум захираи зимистон мекунем. хайбо ягон килош 15 сум, аввал 10 сум ҳозир 15 сум шуда. мо ҳавасманди ҳамеем ки ҳамин чиз хӯрмда махкула ира маҷбурӣ оварда да ман назудай махкул ман нигаҳ мекунам. аз нуқтаи қабули ноҳия иттилоъ доданд, ки то имрӯз аз 12 тоннаи нақша 3400 килограммаш аллакай ба қабулгоҳи вилоят фиристода шудааст. оила якчейкаи ибтидоии ҷамъият буда, хушбахтии инсон ба ҳар қадар қавию мустаҳкам будани оиладорӣ марбутӣ дорад. шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар анҷоми рисолати хеш фаъолияти босамар карда, дар пойдор мондани оилаҳои ҷавон ва рафъи ҳама мушкилиҳои мавҷудаи сокинон ҳиссаи сазовор мегузоранд. дар шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ мутахассисони баландпоя фаъолият карда, пайваста миёни сокинон, махсусан
оилаҳои ҷавон роҷеъ ба маърифати оиладорӣ ва пойдор нигоҳ доштани хушбахтиҳои хонаводагӣ суҳбату корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом медиҳанд. дар заминаи нақшаҳои корӣ аз ҷониби раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон таъсиқ гардида ақди никоҳи навҷавонон ва таваллуди тифлакони навзодро ба қайд гирифта дар роҳи пешгирӣ аз пошхӯрии оилаҳои навтаъсис чораҷӯӣ мекунанд. оила асоси пешравии давлат мебошад. дар доираи ҳамин ҷашн мо тасмим гирифтем ки якчанд оилаҳои собиқадор ва навхонадоронро ба ин ҷашн даъват намудем. инчунин аз тарафи бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бо дастгирӣ бо воситаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ ва шахсони саховатпеша ба чандин кӯдакони навзод шаҳодатномаи таваллуди фарзандонашон ба тариқи ройгон тақдим карда шуд бо тӯҳфаҳояш. зимни ҷамъомад роҳбарияти ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ таъкид намуданд ки барои ҳар ҷомеаи солим омили пешрафт оилаи солим ва насли солим дониста мешавад. чорабинии имрӯза низ бо назардошти баландбардоштани масъулияти маърифати оиладорӣ тарбияи фарзандон дар рӯҳияи меҳанпарастӣ ва роҳҳои дарёфти устувории оила баргузор гардид. дар чорабинии идона аз ҷониби шуъбаи сабти асноди ҳолати шаҳрвандии раёсати асноди ҳолати шаҳрвандии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷуфти навхонадорон ва тифлакони навзод шаҳодатномаи ақди нигоҳ ва шаҳодатномаҳои таваллуд тақдим карда шуд. ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ бо пешниҳоди барномаи рангини мусиқӣ хотири ҳозиринро болида гардониданд. дар шеъру таронаҳои аҳли ҳунар садоқат ба зиндагӣ, хушбахтии ҷовидонӣ, муҳаббат ва муқаддас донистани қадру қимати оилаҳо таҷассум карда шуд. дар асоси қарори сардухтури маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суд ходимону кормандони шӯъбаи эпидемиологӣ дар ҳамкорӣ бо идораи санитарии эпидемиологии шаҳру ноҳияҳо ва табибони муассисаҳои тиббӣ ҷиҳати пешгирии сироятёбӣ ба бемории ботулизм ё худ заҳролудшавӣ аз ғизо дар корхонаву ташкилот, муассисаҳои иҷтимоӣ ва аҳолии деҳот корҳои фаҳмондадиҳию иттилоърасониро тақвият мебахшанд. ин тадбири эпидемиологӣ аз ҷониби мутахассисони шӯъбаи эпидемиологӣ дар якҷоягӣ бо маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии ноҳияи деваштӣ و طبیبان اویلوی مرکز سلامتی در دهه یختن با اهالی انجام داده شد. تاکید گردید که منبع بیماری بوتولیسم محصولات پاسیفات مهلت استعمالش گذشته خصوصا کنسروهای سبزیجاتی خودساخت خانگی که به رعایت طلبات سانیتری آماده کرده شده میباشد. زهرلودشوی با توکسین بوتولین یعنی تاکسین ویدیلیت میکنند. تاکسین به معنیش اگر توجیکی کرده بلازی خودمون گویم زهر است. از خود زهر حاصل میکنن. وقتی که زهر در خون افتی تقسیمیه میکنه. یعنی زهرلودشوی عمومی ارگانیسم میشود. اما شما در اون حالت چی میشوید؟ زهرلودشوی عمومی کشید یعنی بیهوده بیماری بعدا من همین در بالا قید کردم گذرانده میشه پیدا میشود. کارهای فهماندهی در دو بخش نظریوی و عملی گذرانده شده. در بخش نظریوی اوید بیماری بوتولیسم نشانه علامت عاقبت آن بیان گردیده از شهروندان خصوصا بانوان که بیشتر به آماده کردن کنسروهای سبزیجاتی مشغولند رعایت حتمی قاعده و طلبات سانیتری و گیگینی یادداشت کرده شد. همزمان ورقه‌های اطلاعاتی اوید طرز تیار کردن کنسرو و معلومات اوید بیماری تقسیم کرده داده شد. تاکید گردید که در وقتی سیرویابی از غذا یا حالت‌های زهرآلودشوی به طبابت کلینیکی از طرف مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی ولایت و بخش‌های آن در شهر نویاها تدبیرها اندیشیده شدند. آماده نمودن کنسروهای سبزیجاتی در شرایط خانه از استفاده محصولات تازه، شستشوی، تمیزگردانی، محلول‌های بی‌ضررگردان، مهلت استعمال از جانب متخصصان شعبه اپیدمیولوژی اداره سانیتری اپیدمیولوژی ولایت و کارمندان ناحیوی فهمانیده داده شد. این تدبیر خادمان مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی مقال علاج واقع پیش از وقوع را بیان می‌آورد، زیرا با فرارسی فصل تابستان و پختن میوه‌جات و سبزیجات شهروندان برای ذخیره دوره سرما هر گونه کنسروها آماده می‌نمایند و رعایت قاعده و طلبات آماده‌کنی و منفعت کار و سلامتی شهروندان است.